мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. пешниҳоди шумост нашри махсуси барномаи сайёҳии варзишӣ. Чаро махсус? Зеро дар ин нашри барнома ҳамкорони мо, яъне кормандони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ иштирокманди бевосита ҳастанд. Яъне на мисли дигар барномаҳо сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат. Ва ин барномаи махсуси мо бахшида мешавад ба ҷашни байналмилалии Наврӯз. тасмим дорем ки дар яке аз мавзеъҳои хушбоду ҳавои хонақоҳи кӯҳи шаҳри Ҳисор саёҳати кӯҳи пиёдагардӣ анҷом дода бошем. ҳоло тавре мебинем ки роҳбаладони хатсайр ба ҳамкорони мо тарзи дурусти роҳ гаштан ва истифода аз асбобдастҳои роҳгардиро омӯзонда истода ҳастанд ва мо ҳам ҳоло бо онҳо ҳамроҳ мешавем ва мефаҳмем. бачаҳо диққат кардем, вақти саршавӣ мо ана пои чапмон дасти ростмон ба пеш ана камтар нахалӣ мегирем. ҳамира вақти рагардида пои чап дасти рост, пои чап дасти рост, пои рост дасти чап ҳамхали ҳаракат мекунем. хатсайри мо 5 километр аст ва якдигарро халал намерасонем. чӣ қадар ки ман гуфтам ана ира инахе монед, вақте инахе монда ин мечирта вақте чиртид амратонда халал мерасона. ҳамира нигоҳ кунед, аҳамият битен, якдигар пеш якдигарро нагирен. раҳи мо тӯлония барои ҳаму баландӣ аз пастӣ ҳаста, барои ҳаму ҳам надавен, ҳам ба пора рост монед. пора рост монде, ҳамин дастон кати ҳаракат кунед, дастон ҳаракат кунед, қафо партен. ана пора пеш, даста қафо, пора пеш, даста қафо. ҳамин хеле ҳаракат карда то хатсайро мерем. ва чӣ қадар ки мо ду та месем, қоидаҳоро нигоҳ мекунем, қоидавайронкунӣ нашава, якдигарро задан нашава, давидан нашава. бачаҳо омода ҳастед? ба ҳама фаҳмо шуд? меравем. ҳама бо диққат бошед. роҳбалад ҳар як қадами моро назорат мекунад ва мебинад ки аз ҳама хубтару беҳтар пиёдагардиро хубтар иҷро мекунад. бачаҳо ҳоло мо хатсайрамон аз баландии 1280 метр аз сатҳи бар оғоз шуд. аз тарафи чапи мо анамин дарёи хурушоне ки мебинед, дарёи хонақҳои кӯҳӣ ном дорад ва дар ҷамоати деҳоти Алмосӣ ҷойгир аст. биандагони азиз, инак мо то ба ин нуқтаи хатсайр қариб 1.5 километр роҳро тай карда омадем ва ҳоло бошад ин шарҳшаро дида гурӯҳи аз ҳамкоронамон хоҳиш карданд ки ҳамин ҷо истода як каме истироҳат кунем ва албатта як акси гурӯҳӣ ҳам гирифта бошем. абу али яке аз роҳбаладони хатсайри имрӯзаи сайёҳати пиёдагардии мо аст ва ҳоло мехостем ки савол кунем аз он кас ки то ба ҳоло, яъне ки то ин ҷое ки мо
аллакай 2 километр роҳро тай карда омадем. ҳолати ҷисмонӣ ва омодабошӣ хуб ҷисмонии худи ҳамкорони мо дар кадом сатҳ қарор дорад ва онҳо то кадом андоза ҳамин қоидаҳои роҳгардӣ бо асодастҳои сайёҳиро дуруст фаҳмиданду аскуд карданд. خب چه محمد جون ما وقتی سر کردیم یعنی بچه ها چی داشتن یعنی از ما از سطح برق خیلی بلند اومدیم اینجا کمتر بازبین است من میفهمم ولی یک قسمی همراه ها هستن که خیلی خوب رفته ایستادن و یک قسم دیگرشون تا حال از خود نکردن و شاید از ما راهمون دراز است از خود کنن шумо раҳора ба онҳо мефаҳмонед? بله حالا ما اون رو فهمونده ایستادیم یعنی باز با رفته ایستادیم баъзеҳо ҳамин роҳ гаштан бо асодастҳои сайёҳиро як бори зиёдатӣ мешуморанд ва ҳатто асодастҳоро ҷамъ карда бо як даст гирифта рафта истодаанд. сабабаш чи аст? آنها ولی طرز درست استفاده طرز درست رو نفهمیدن. نفهمیدن یعنی آنها اگر که هم با پا هم با دست حرکت کنن با آنها خیلی آسان میشود یعنی آنها ولی طرز бояд бо درست дасту по یعنی ها بله ҳаракати муназзам бояд дошта بله ها وقتی که پا پیش اومد این دست باید قفا رود وقتی که پای چپ اومد دست راست قفا وقتی که پای راست اومد دست چپ قفا وقتی که حرکت کردی خیلی آسان و هم تیزتر میروی бачаҳо шунидед як камтар дигар кӯшиш кунед ки ана ҳамин эродҳои гирифтаи роҳбаладро ислоҳ кунед ва роҳи худро боз ҳам давом диҳем албатта бо ҳамамон риояи талаботҳои гуфтаи роҳбалад. гулхоним ҳамин иштирокат дар барномаи сайёҳии варзишӣ чӣ гуна паси сар мешавад ва аз аввалин боре ки инак ба сайру сайёҳат мебароӣ ҳамроҳи ҳамкорон чӣ таъссуроте пайдо кардӣ? рости ман якум бор аст ки дар ихели барнома иштирок мекунам ва таассуроти ман аз ин барнома хеле ҷолиб аст барое ки ман якум бор хати ҳамкорон خیلی به سیر و گشت برآمدیم بهتر همکاران را میشناسیم در راه با اولش من فکر کردم که آسان ای تیز میرسیم تیز به مو جای که معین شده است به مو جا میرسیم نه که این راه دراز بوده با فکر کردم که من ای همه تیز میروم لیکن ما ای همه عقیب اومدیم. از ادامه راه چی را انتظار هستی؟ از ادامه راه خیلی طبیعت زیبا، آسمان صاف، هوای صاف داره، هوای تازه داره. همش مده مخوش و طبیعتش خیلی زیبا است. راه گشتن با همین اسادست‌ها برای شما با یگان مشکلی ایجاد نمیکند؟ از اودش خوب برآمده ایستاده؟ بله، از اودش برآمده ایستاده. یکم بار خطی این اسا رفته استیم. اگر نه به اسا هم زور است رفتن. به اسا هم خوب است نه بهنشه. خوب. باز میخواستید که همین گونه خودتون با سیاحت برای مورد دیگر؟ بله حتما. با دایجا دچه ها ساختگیان برای سیاحان. بوستانسراها برای سیاحان ساختگیان که آنها را در جای ساختگیان که انقدر خوشروی تماشاباب، موضوعهای زیبا، جای موافق انتخاب کردگیان برای ساختن چنین موضوعها. من فکر میکنم که اگر سیاحان به اینجا بیایند دیگر نمیخوان که از تاجیکستان روند. بله واقعا هم منظرهای تاجیکستان ما خیلی هم زیبا است و برای آنها رو از نزدیک دیدن، تماشا کردن میباید که هر چی بیشتر سیاحت کرد و جهانبینی خود را از وطن خویش شروع نمود. بله.
мердин бале аз ҳамин гуна ҳамроҳ шудан ба барномаи сайёҳии варзишӣ ба дилат ҳоло ягон фараҳе ҳаст? ростӣ якумин бор аст ки ба чунин сайёҳат мебароям, хусусан барномаи сайёҳии варзишӣ ва аз худи номи барнома бармеояд ки мо бояд ана ҳамин гуна масофаҳои дарозро бо садҳои гуногун албатта убури дарёчаҳову паридану фатҳ кунем аз бо ана ҳамин гуна асбобҳое ки боз кори моро каме осон менамоянд. ростӣ ман бори аввал аст ки ба дараи алмосӣ сафар мекунам. воқеан ҳам метавон гуфт ки тоҷикистони азизи мо дорои манзараҳои дилфиреб, табиати нотакрору афсонкоре дорад ва ман аз ана ҳамин сайёҳати худ хулоса баровардам ки воқеан ҳам на танҳо дили сайёҳони дохилӣ, балки дили сайёҳони хориҷиро тасхир кардааст ва маҳз аз ҳамин рӯ аст ки ҳамасола садҳо ҳазор нафар сайёҳони хориҷӣ ба кишвари мо ташриф меоранд ва воқеан ҳам аз ана ҳамин гуна манзараҳои зебои ватани мо дидан мекунанд. беҳтарин ҳамкорони азиз, як сюрпризи дигар ҳам моро дар пеш интизор аст ва дар назди мо аз дур аллакай дида мешавад ки гурӯҳи эҷоди раисоти гузоришҳо ва пахши мустақим сайёҳии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аллакай барои мо як хони идона оростанд ва ҳоло мо назди онҳо меравем ва бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем, истироҳат мекунем як каме ва боз роҳи худро идома медиҳем. ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. шумо соз хуб нақс? Раҳмат. чӣ ҳол ҳавол доред? омаде? бале хуш омадеду, бале каме барвақтар омадед. мо дастархонро омода кардем, ҳама маҳсулотро барои пухтупаз омода кардем, вале пухтупазро ҳанӯз оғоз накардаем. хайр, ҳеҷ гап не. мо ҳамон роҳи мо Не. идома дорад, ҳоло мо роҳи мо анҷом неёфтааст ва мо бояд ки боз 3 километр дигарро бо тай кунем то охири хатсай. ҳа, ин хел ки бошад бисёр хуб. ва танҳо гумонам шумо каме хастаам шудаед. не агар хаста шуда бошед, каме инҷо истироҳат кунед ва ман ба шумо туп ҳам овардам ва тамом беҳтарин мешавад. метавонед ки ба тӯббозӣ машғул шавед ва ҳам банд ҳамдора метавонед ба банкашӣ. банкашӣ мекунем, як лаҳза машғул шавед ва агар бояд ки ананаҳои наврӯзӣ ҳам бошад. агар хоҳиш дошта бошад, инҷо гурӯҳи ҳунармандон ҳам аз шӯъбаи фарҳанги шаҳри ҳисор омадаанд. онҳо метавонанд барои шумо ягон навозиш, ягон суруд. беҳтарин мешавад, беҳтарин. Хуб. мердӣ чӣ хейр? хуш омадӣ. хуб, биёед ман ту ба шумо батиям. бачаҳо асодастара як тараф мегузорем. метавонед волейболбозӣ кунед. хуб, асбоба ҷуранд. як навозиш кине набоша.
биянагони азиз, ҳамкасбони муҳтарам, мо ҳоло хеле тӯббозӣ кардем ва маълум аст ки ҳанӯз ҳам қуввату тавоноии ҳамкасбони мо зиёд аст. Ту қариб буд ки чанд мартиба ба дарё ғиҷида равад. хуб, ҳоло бошад, мо ба қисмати дигари бозии худ мегузарем, ба яке аз бозиҳои наврӯзӣ, ин бандкашӣ аст ва бандро ба роҳбалад медиҳем. хуб, гурӯҳҳоро тақсим мекунем ва бандкаширо шурӯъ мекунем. ҳоло мо ба ду гурӯҳ ҷудо мекунем бо ҳисоби 1-2, яъне мо ба ду гурӯҳ ҷудо мешавем. биё рафтем. 2 як яъне биё яго ба пеш мебарем ва дуо як командаи дигар. ва ҳозир биё мо гурӯҳҳоро биё номгузорӣ кунем. мо бигузор гурӯҳи номи гурӯҳамонро Сайёҳ интихоб мекунем. ва номи гурӯҳи мо ҳунарманд. бисёр хуб, беҳтарин. пас шурӯъ мекунем. тубро мегузорем. биё шурӯъ мекунем. биянагони азиз, ҳоло гурӯҳҳо ба ду тақсим шуданд ва яке ном гирифт гурӯҳи Сайёҳ ва дигаре бошад гурӯҳи ҳунарманд. ба ҳар ду гурӯҳ муваффақият хоҳонем ва бо ҳисоби довар шурӯъ мекунем. марҳамат. бачаҳо тайёрен? 1, 2, 3 рафтем. гурӯҳи Сайёҳ, рафтем, ҳаракат кӯ. гурӯҳи Сайёҳ, ҳунарманд кашидӣ. гурӯҳи Сайёҳ, гурӯҳи Сайёҳ, гурӯҳи Сайёҳ. олям. Меҳдӣ метавонӣ. Окей, Фарҳод метавонӣ. Сайёҳ ба пеш. Сайёҳ ба пеш. Сайёҳ ба пеш. Bakаш, оли мет кунем аша. Оли вақта. Букаше. Сайёҳ ба пеш. Окей, Фарҳод ба пеш. Меҳдӣ. Я бояд бер хоиз. умед метавонед шумо. биянагони азиз, ҳоло мо шоҳиди қуввоозмоӣ бандкашии ду гурӯҳи ҳамкорон шудем. яке гурӯҳи Сайёҳ ва дигаре гурӯҳи ҳунарманд. ва тавре ки шумо шоҳид будед, биянагони азиз, ва мувофиқи баҳогузории довар, гурӯҳи Сайёҳ ғолиб омад. табрик мекунем. як хартак. ва ҳоло бошад, роҳи мо идома дорад хушбахтона ва боз ба масофаи 2 ё 3 километр дигар ба пиряхи наздиктарин меравем, тамошо мекунем, аксу навор мегирем ва бармегардем ва шояд то он вақт хӯроки раёсати сайёҳӣ ҳам омода шавад. ҳама розӣ аст? омода ҳастед? боз монда нашудед? бисёр хуб, роҳро идома медиҳем. خب شما میره؟ бале, муваффақият барои шумо. то мо равем. خب майда, шумо равед, лекин барвақтар биёед. мо аллакай хӯрокро дам партофтем то ки дер нашавад. хуб? барори кор меравем. зудтар мерем, зудтар баргашта биёем. биянагони азиз, мувофиқи тартиби барномаи махсуси сайёҳии варзишӣ, то қисмати охирини хатсайр минбаъд бо якҷоягии роҳбалади барнома як мусобиқаи хурдакак мегузаронем ва бояд ки мувофиқи ана ҳамин риояи талаботҳои роҳгардии сайёҳӣ довар муайян созанд ки аз ҳама бештару хубтар ва беҳтар тавонистааст ки то ба нуқтаи охирини хатсайри сайёҳати варзишии имрӯзаи мо тамоми қоидаҳоро риоя кунад. ва абуалӣ бале, мо вақте ки саршавии мусобиқада, яъне саршавии мо роҳпаймоида мо чӣ хеле ки гуфта будем, ҳам ба даст ҳам ба по ҳаракат мекунем. баъзеҳо натавонистанд ва баъзеҳо нафаҳмиданд. яъне мо ҳозир 5 километрро тай кардем, ҳама ба дурустӣ аз худ кардан ва ҳоло мо аз рӯи қоида мебинем ва ғолибонро муайян мекунем.
бачаҳо ҳама шунидед, воқиф гаштед ки минбаъд ҳар як қадами шумо таҳти назорати боз ҳам ҷиддитари роҳбаладон қарор мегирад ва бояд ки анамин талаботҳоро риоя кунед. ва албатта дар охир ғолиби нашри имрӯзаи барномаи сайёҳии варзишӣ муайян мешавад. рамзия, ҳоло чӣ эҳсосе шуморо фаро гирифтааст? ҳоло эҳсоси хеле хубе маро фаро гирифтааст. ман чунки худам дар барномаи роҳгардии варзиши дуюм маротиба шуда иштирок карда истодам. даври дуюм, даври якум хеле хуб, роҳгардӣ барои ман хеле хуб буд. даври дуюм бошад, аз даври якумам хубтар. беҳтарин, яъне ки аллакай то андозаи таҷриба дорӣ дар раҳ гаштан, бале, дар пиёдагардӣ ва монда нашудагӣ истифода фикр. не, монда нестам. Монда вақте ки одам монда мешавад, ба манзараҳои зеботаре мерасад, аллакай мондагиаш рафт мешавад. мондагиаш рафт мешавад. беҳтарин. барномаи нигоҳи сайёҳ, шумо бештар барномаи нигоҳи сайёҳро таҳия мекунед ва мегуфтед ки анамин барномаи нигоҳи сайёҳ бештар дар кадом гӯшаҳои ватани азизамон наворбардорӣ мешавад ва оё нақша доред ки яке аз нашрҳои анамин барномаи нигоҳи сайёҳро дар минтақаҳои сайёҳӣ дар кӯҳу камарҳои зебои ватан сабт кунед? бале, нигоҳи сайёҳ барнома ин албатта бо сайёҳони хориҷӣ нашр мешавад ва бале, ман дар куҷо сабт мешавад? дар шаҳри душанбе бисёртар дар шаҳри душанбе сабт мешавад. бо сайёҳҳо мусоҳиба мегузаронад ва ният дорам дар оянда барномаи нигоҳи сайёҳро дар минтақаҳои дурдасти тоҷикистон сабт намоям. аллакай дар ҳамин сайёҳат ман мушоҳида мекунам ки шумо ба ҳар тараф бисёр ҳам бо таваҷҷӯҳи зиёд нигоҳ мекунед ва шояд ҳамин ҷо аллакай сайёҳони хориҷиро ҷустуҷӯ додед, чӣ бало? бале, беҳтарин. хеле аллакай ҷолиб аст ки куҷои сайёҳони хориҷиро меёбам, мусоҳиба ҳамсӯҳбат мешавем. беҳтарин. бас ба шумо муваффақият мехоҳем барор ва ҳамин ҳоло эҳсос кардед ки мо қариб 6 километр роҳро тай кардем. бале, эҳсос кардам ва эҳсосам дорам ки ҳоло 6 километр аз роҳ кам роҳ мондааст, аз пеш аллакай роҳи кам аст ва ман аллакай боварӣ дорам ки ҳамкорони мо ҳамагон метавонанд ки ин роҳро то ба ин ҷо аллакай ки ин қадар хуб роҳ гашта омадем, бо хурсандиву бо албатта шӯхиву бозиҳои хоси наврӯзӣ боз ҳам умедвор ҳастам ки аз ин ҳам боз хубтару беҳтар рафта ба ҳамон нуқтаи муайяншудаи хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишӣ хоҳем рафту расид. бале.
بچه‌ها شما عکس برداری را تمام کرده؟ بهترین، بسیار خوب. اکنون گذارید که ما هم نوبت ما هم رسید و ما هم عکس گیریم. در این گونه یک منظره خیلی زیبا یافتیم. واقعا وقتی که به این خیل منطقه های زیبا میایی در وقتی سیاحت های ورزشی و همین گونه نوبت پایی زیاد می شود برای عکس و نوار گرفتن و اکثرا موارد با ما وقت نمی رسد که ما هم همینجا عکس و نوار گیریم. فقط خودمون رو در برنامه می بینیم لیکن در عکس و نوارها کم. بینندگان عزیز، حالا باشد رسیدیم به نقطه نهایی خطسیر امروزه سیاحت ورزشیمون و حالا باشد از راهبلد برنامه پرسان میشویم که موافق همون مشاهده های شما امروز که از همه بهتر و خوبتر قاعده های راهگردی سیاحی را اجرا نمود و تا کدام اندازه هیئت همکارانی تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی از این سیاحت ورزشی ما برخوردار گشتند. خب رحمت محمد جان، خب ما همراه داور دیگه امرامون یعنی همراه ما صحبت کردیم، یعنی ما دو کسا یعنی نگاه کردیم، خطاگی ها هم بودن و چیو ما آنها رو به نظر گرفتیم، یعنی خلاصه برآوردیم که جای سیم رو با فرخنده دادیم. مبارک باشد فرخنده. جای دیون رو ما با رمزیه دادیم. بهترین. مبارک باشد رمزیه. ارزنده است واقعا هم. انتخاب جای اول خیلی مشکل بود و ما بالاخره با یکی فرا دادیم جای اول رو. لحظه پرهیجان. مبارک باشد فرا. بسیار خوب همکاران عزیز، بار دیگر به همه ما مبارک باشد. خیلی هم کوشش کردیم، غیرت خیلی هم از خود خیلی غیرت و توانایی بسیار هم خوب نشان دادیم و حالا باشد که اکای صدرالدین ما رو انتظار هستند در یک نیمه رو و البته با ما هم تاکید کردند که باز بر وقتتر برگردیم. بینندگان عزیز، حالا باشد برمیگردیم به خیمه سیاحی خود و طوری که اکای صدرالدین هم تاکید داشته بودند که باز بر وقتتر برگردیم. حالا خوراک رو هم دم پرداختند و به همه شما که اگر سیاحت امروزه پسند آمده باشد، امیدوارم هستم که پسند هم آمدگی است و برمیگردیم باز. میرویم. بار دیگر سلام اکای صدرالدین. علیکم سلام. آمدید؟ بله، لیکن با فکرم بر وقت آمدیم چی؟ کمی بر وقت آمدید. کنشین چقدر گذشت سفر بالا ادامه ماکس راهگردی؟ ماکس بهترین بود. عذاب نکشیدم؟ راستی؟ نه چندان. قریب به حد 1 کیلومتر بالاتر بر آمدیم و بسیاری ها خواستند که برگردیم و شما که تاکید کرده بودید که بر وقتتر برگردید، آنها هم خیال کردند که وقتی زیاد طولانی گذشته است و خواستند که زودتر برگردیم. ما هم گفتیم که بگذار باشد و خطسیر رو به انجام رساندیم و برگشتیم. بالا بیدیگ در آمدیم. بالا بیدیگ آمدیم، جایی که بسیار آهنربا دارند میکشد. نگفتید که بعد چی خوراک است؟ این خوراک مخفی. وقتی در دسترخوان ما میگذاریم بعد میفهمیم که چی خوراک است. من میخواستم در ادامه راه پرسم که چی مانیه ها نبودن؟ یگان راه چقدر است ادامه؟ مانیه ها بودن تا همینجا. مانیه های زیادتر اصلا در پایان تا همینجا بودن. بله.
бисёр дарёчаҳоро лозим шуд ки гузарем бо ёрии ҳамдигар албатта ки ва бо асодастҳои сайёҳӣ бошад бисёриҳо тавонистанд ва баъзеҳо бошад ҳатто хоҳишам накарданд ки истифода кунанд ва боз барои мо бор карданд гуфтанд ки бигузар худат гирифт баро мо бошем ҳамин хеле оддӣ меравем. Шояд таҷриба надоранд, кам дар чунин минтақаҳо сафар карданд ва асодастро низ кам истифода карданд. Аз ин хотир бошад ки ҳалакай мебинам ва ту бозӣ машғул шуданд, монда нашуданд яъне. Хуб бигзор бошад, каме дигар бозӣ кунанд. Хуб майш набошад яъне хӯроки мо якам дар пас омода мешавад ва мо даъват мекунем ки ба сари дастархон биед. Хуб набошад, ман меравам ҳамроҳӣ мекунам бачаҳоро. عاشق شوم و زندگی از سر گیرم راه دیرین بگذارم راه دیگر گیرم همه را ترک کنم شانگهان چون خوشه دامنی سو کشم دامنی دیگر گیرم باز عاشق شوم و زندگی از سر گیرم راه دیرین بگذارم راه دیگر گیرم همه را ترک کنم شانگهان چون خوشه دامنی سوخ کشم دامنی دیگر گیرم دامنی سوخ کشم دامنی دیگر گیرم کیره نداری در دستت کوزه داری کیره نداری در دستت کوزه داری با تو میگم شیری جان عشق دور روزه داری با تو میگم دلبر جان عشق دور روزه داری گل بچیدم برایت هر پرک شدون آمدی گل بچیدم برایت هر پرک شدون آمدی چشمانی من را کشید خفتنک شدون آمدی چشمانی من را کشید خفتنک شدون آمدی دل برکی دروغت خود مانه دل برکی
قدکی گیردی پستود سبایی سرخی دستود قدکی گیردی پستود سبایی سرخی دستود سبارکی دستود گزیدن اوی بشستود سبارکی دستود گزیدن اوی بشستود گل بچیدم برایت هر پرک شدن اومدی گل بچیدم برایت هر پرک شدن اومدی چشمانی من را کشید خوفتنک شدن اومدی چشمانی من را کشید خوفتنک شدن اومدی دلبرکی دروغک خود نمانم دلبرکی